салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро молбозори Хӯросон уялия нархи барачаҳои майдаву бизи гӯспандои майдаак барачаҳое ки навшидагиянд ку бародаро ҳамтари чизоро ба навор гирифтем. иншоалло пешкаши шумо мекунем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед, я дона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар бараш зангула мебурояд, ҳатман зангуларо гирён кунед, то ки ҳар як видеои мо бехабар намонед. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. бародаро бизи очабача акай бизи очабача чанд меге? 1000 сум мегу савдо мешавад. 1000 сомонаш мега бо савдо меша. бизи очабача бозор ягон нархш кард 800 сум карсам. шумо ака 800 шка айсан бародаро додагиш нест. На додайс аст. 1000 сомонаш мега. Иша чанд мегу ака? Ака иша чанд мегу? 700 сум. Мейра 700 сум. О, ира трам камера менам нагли. Чандш мега ака ира? Бача камера 1000 сум темиша ушунас. Ина калона 1000 сум мега бародарои майдаша 900 сум. И бозор ягон нарх кард? бозор чандиш кард? Бозориша 8.5 880 кард, иша 780. Ира 7780 сум кард. Буғизаиш иш буғизая? Ина бародаро бизи буғиза. Ина бародаро бара. Ира чанд мегӯй? 1000 сум. Ниш мега бо савдо мешавад. 1000 сум. Ира бозор чандиш кард? бозор дай. Ира бозор чанд кард? Бозор О, 820 ка надоде. 820 сум монда додагиш нест. Ина 1000 сум мешавад. Ягон сум хушкарда. Оина наршиния. Бозор ака. Қушқора чанд мега ака? Чиқо? 420 ка надоде. 1420? 420. 1420? О, 1420 додагиш нест. шумо чандш мега ака? ира. О, Алон 50 сомон дига пуш кунам метунам. 1500 сум да? ина бародаро 1000. И мода я? Ой, мода. успанда ира чанд мега? ира амна. ампа я? ира 1500 сум мега бародаро. нарх навои успанда барача. ина бародаро гӯспанди очабача 2500 сум. 2500 сум мега. И бозор ягон нархш кард? бозор чанд шкард? 1700 сум, 1800 сум. айсасташ ҳақиқат додагиш нест. ина очабача. ишама шумо яка? ёша соҳибиш нест ки пирсем бародаро. акайра чанд меге? И такара чанд меге? 1 сум. ини такара 1000 сум мега. И бозор чанд шкард? Бозор 880. 880 сомон бозор кардш бародаро. ҳақиқат додагиш нест. раҳмат калон акам. тағои бараш чанд меге? Очабача. 2500 сум очабача бародаро. гӯспанди очабача 2500 сум. И бозор чанд шкард тағои? ҳеҷ шкарди нестан. 2500 сум мешавад. ина бародаро барачаҳои майда. тағои ёра чанди меге? 5 550 сум мега барачаҳои ёши майда. И бозор ягон нарх шукара ка? то чанда кайсан? то 500 ира бародаро бозор кайсас шу. ҳақиқат додагиш нест. барачаҳои майда. ира 500 сум гирифтеша? 500 бародаро навина харидан шу савдо шуда. барачаҳои майда. ёша чанди гирифта яка? Ёра 450 ва 680. ина ира 450 сум, ира 680 сум бародаро савдо шуда. ина бародаро ина ёш 500 савдо шуда. ёра навина соҳибша пирсидем 500 сум савдо шуда. бизи чаркҳои майда 500 сомони нар мода.
500 сомонӣ савдо шуда. Салом алейкум. Ё савдо шудан ака. 500 савдо шудан. Ё ака ман 500 савдо шудан. Ин бародаро нарх наво. Бизичай майда. Ина бародарои бизи очабачара 1200 сум савдо шуд. 1200 сум савдо шуд. Бизи очабача. Инаи бародаро 1500 сомонӣ шумеда. 1500. Ардиша 2400 сум надодай сад шумеда. Надодай сад сеш. Акай бизи очабача чандай? Ами очабача бизи очабачара 1300. Ина очабача покистони 1500. Инаи покистони бизи покистони очабача 1500 сомон. Я бозор ягон нарх кард? Ҳар то 1300 акада. То 1300 акай сам бародаро даиқа дагиш нест. 1000 ахмад шербаша. Акай гуспанди очабача чанд шид? 2000. Амия чаша? Не бародаро гуспанди очабача 2000 сомон мега ячаша. И бозор чанд чика? 1700 1800 бародаро бозор карда хаст. Дагиш нест. Гуспанди очабача. Ина бузои очабачара 1000 сомонӣ мегирад. Бачаиш 1000 сомонӣ шуд. И бозор чандиш кор ака? Бозор очабачара 800 сом кашид. Очабачара 800 сомонӣ шуд. Айсан қай нарх аст? 1000 сомонӣ шуд. Бизи очабачара чанд мегӯяд ака? 1200. Бизи очабачара 1200 сомон. 1200 сомон бизи очабача. И бозор ягон нарх шикара кун. Бозор чанд шикар? Бозор ва ҳар тақрибан то чанд кайсаниш? 1000 сом бозор кайс астеш. 1100 кайсаниш додагиш нест. Бизи очабача. Иша чанд мегӯяд ака? 800. Иран муда ё? Ин базани 800 сомон мега худиш то қад. Очабачара 1300. Бибахшед. Ин гуспанди очабачара чанд кай ака? Qadom. Ҳамиё. 21. Қати очаша ё? 2100 сомониш мега қати очаш бародар. Гуспанди очабача. Бозор чанд чика? Bozor 2000. Бозор 1000 шикам бародар додагиш нест. Гуспанди очабача. И ака қишқора ё? Қишқора. Чанди ай? 14 мишай 15. Инаира 1400 сом мега, иша 1500 сом қишқор. И бозор чандиш кор ака? 14 мишакра 14. Иша 14. 1400 сом кар, ира 1450 сом бозор. Нархсамарои бародаро қишқор. Гуспанди очабача. Акай гуспанди очабача чанд ши? Гуспанди очабача чанд кай? Гуфтам мегум акаҷон чӣ метавонӣ? 1900 сомонш мега. Гуфтан нарх навора бифаҳмем. 1900 сомонш мега. И бозор ягон нархш кард? Бозор 1700 сомон бозор кардш бародаро. Додагиш нест. Гуспанди очабача.